ассалому иҷтимоӣ, фарҳангию варзиши диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлосии 18-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум. мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунам. иҷлосии 18-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум рӯзи 12 марти соли 2024 соати 10 дар бинои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлосии 18-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шавад. оид ба рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2019 таҳти рақами 316 дар бораи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025. ҳисоботи комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои сохтмон, саноат, нақлиёт, алоқа ва хоҷагии роҳ. ҳисоботи вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр вакил аз ҳавзаи интихоботии Вору рақами 24 Аюбов Икром Раҳимович. оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент вогузор карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. ба муносибати рӯзи модар дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, сардори раёсати агентии давлатии назорат дар соҳаи маориф дар вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода паёми табрикии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. қайд карда шуд ки модар мисли замин танҳо ва яктост. бузургдошти рӯзи модар дар қаламрави кишвар аз таваҷҷӯҳи пайвастаи давлату ҳукумат ва арҷгузорӣ ба рисолати муқаддаси ин оилаҳаи зиндагист. зеро модарону бонувони азизи мо дар амалӣ гардонидани ҳадафҳои созандаву бунёдкоронаи кишвар саҳми арзанда гузошта истоданд. зани тоҷик ҳамеша толиби сулҳу ваҳдат, ободӣ ва оромии диёр буда, ин рисолат раҳнамои рӯзгори бонувони мо мебошад. мо бояд ба он муваффақ шавем ки кулли занон худогоҳу бомаърифат бошанд. соҳиби саводу маърифат ва илму дониш будани занону бонувон асоси оилаи солим ва албатта омили муҳимтарини пешрафти ҷомеа ба ҳисоб меравад. тавре пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтаанд, зан ҳамчун шахси фарҳангсозу тарбияткунанда агар худ аз воқеоти ҳаёт ва ҷомеа огоҳу бохабар бошад, фарзандон, аҳли оила ва пайвандони худро тарзе тарбия мекунад ки онҳо ба самти ҷомеаи пешрафта қадам ниҳанд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент кулли занону бонувон модарони шаҳри бостонии Панҷакентро бо рӯзи идашон табрик намуда қайд кард ки таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз карданд, имрӯз ҷомеаи Тоҷикистон дар симои зан на танҳо модар, хоҳар ва ҳамсар, балки сиёсатмадори шинохта, донишманди асил, сарвари муваффақ, соҳибкори саховатпеша, табиби ҳозиқ, корманди поквиҷдони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳомии ватан, бинокори номдор, мураббии наслҳо ва ҳамшираи меҳрубонро мебинад ки ин мояи ифтихори ҳар яки мову шумо мебошад. барҳақ дар замони соҳибистиқлолии кишвар ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати боло бурдани мақому манзалати зан дар ҷомеа таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. дар сатҳи ҳукумати мамлакат пазируфта шудани чандин барномаҳои махсуси давлатӣ ба хусус ба тасвиб расидани фармони президенти ҷумҳурии
тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 далели ин аст. Дар ин росто аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент низ баҳри баланд бардоштани нақши бонувон, арҷ гузоштан ба заҳматҳои модарони арҷмандамон тадбирҳои зиёде амалӣ гардиданд. Дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент 62 нафар зан хизматчии давлатӣ буда, 80 нафар дар вазифаҳои роҳбарӣ кору фаъолият мекунанд. Ҳамчунин дар интихоботи гузашта 50 нафар бонувон ба вакили маҷлисҳои вакилони халқи вилояти Суғд, шаҳри Панҷакент, ҷамоатҳои деҳот интихоб гардиданд ки ин арҷгузорӣ аз ҷойгоҳи хосаи занони шаҳр дар ҷомеа шаҳодат медиҳад. нақши бонувони Панҷакент дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷумла соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, тарбияи ахлоқии аҳли ҷомеа, эҳёи ҳунарҳои халқӣ ва корҳои ободониву созандагӣ хеле назаррас мебошад. теъдоди мутахассисон дар соҳаҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг ва соҳибкорӣ аз ҳисоби бонувон сол ба сол меафзояд ва минбаъд низ ҷиҳати бештар ба соҳаҳои иҷтимоӣ ҷалб намудани занону духтарон тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мешаванд. дар фарҷоми ҷамъомади тантанавӣ ба ҳозирин барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорон ки тараннумгари нақшу ҷойгоҳ ва эҳтиром ба зан модар буд пешкаш гардид. ба иштирокчиёни ҷамъомад ба нишони эҳтиром тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуда, баҳри занону бонувони шаҳр дастурхони идона ороста шуд. яке аз бонувони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон, узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, муаллифи китобҳои шеърҳо, мақолаҳои гуногун, дорандаи ордени шараф Меҳринисо Бобобекова дар қалби мардуми тоҷик ва форсизабонони ҷаҳон бо ашъори пурмазмун маъво гузоштааст. дар ҷараёни хабаргирии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ, шоира Меҳринисо Бобобекова арзи сипоси худро барои чунин қадршиносӣ ва таваҷҷӯҳ баён кард ва изҳор дошт ки ӯ ватани азизи хеш Тоҷикистон ва зодгоҳаш Панҷакенти бостониро ҳамеша дӯст медорад ва ифтихор мекунад. коҳандиёрам Панҷакент мекуд, кавни таборам Панҷакент, баъд аз худо ва модарам парвардгорам Панҷакент. воқеан баъд аз худованд офаридану барои замин омадан Панҷакент моро парварид. Панҷакент бо ҳамон мардуми хеле хеле бо одоби худ, боду ҳавои хеле нарму фораму гӯҳаррезу гӯҳарбораш, бо ҳамон мардуми хеле сарбаланду отифаву бо иродаву мардуми хеле хеле сарбаланду яъни фурӯтан, сабур. халқи Тоҷикистон чунин аст, лекин гумони ман панҷакентиҳо бо андакакак фарқ мекунанд ба он ки онҳо ҳаме аз қадимулайём мардуми шердӯст, шерпарвар, мардуми замини зархези шоирхез. воқеан дар ин айёми зебои баҳор ки ҷашни фархунда рӯзи модар таҷлил мешавад, нақши шоираи маҳбуби мо Меҳринисо Бобобекова дар рушди адабиёти муосири тоҷик хеле калон аст. Меҳринисо Бобобекова, шоир, узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, 19 январи соли 1950 дар Панҷакент ба дунё омадааст. соли 1972 донишгоҳи миллии Тоҷикистонро бо ихтисоси муаллими фанҳои таърих ва ҷамъиятшиносӣ хатм кардааст. ба ҳайси муҳаррири шӯъбаи маҷаллаи Фирӯза, мутахассиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири ҷамъияти дӯстӣ ва равобити фарҳангӣ бо мамолики хориҷӣ ва мутахассиси бунёди созмони милал оид ба дастрасии занон ба моликият кор кардааст. аз моҳи майи соли 1996 раиси бунёди байналмилалии хубони пурсигӯ мебошад.
از سال 2015 تا سال 2021 عضو مجلس ملی مجلس عالی کشور بود. دورنده اردن شرف می باشد. امروز سیاستی که محترم پیشوای معظم ملت برای ما تلقین کردن ما باید عملی کنیم. یکی از همین که پیران سالو سابقه دارای نفرانی که در رشد و نموی هم ساحه اقتصادیات، هم اجتماعیات، هم فرهنگ، هم دیگر سمتایی که هستن سهم گذاشت حتما رفته یک عیادت کرده، یک صحبت کرده، از حال احوالشون خبر گرفته به همه قدر. همین راهبرش ما که آمدیم همینجا همونا آماده حسابی همش به خاطر زحمت‌های شما، به خاطر مهنتاتون ما افتخار میکنیم شما. زنده باشید. یعنی اون که ما از شما همین مهنتایی که کردید اما افتخار ما است. رئیس شهر پنجکند و هیئت همراهانش با مهر و صمیمیت خاصه شاعره شیرین زبان مهرنیسا بابابک را به روز مادر تبریک و مبارکباد نموده برایشان زندگی چون بهار سبز و خرم و پروازهای بلند ایجادی را تمنا نمودند. گزارش صبرین اکرم و ورشا حسین صالحов. در تالار خورد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند جلسه کاری تحت رهبری معاون یکم رئیس شهر پنجکند محمد صادر سفرزاده برگزار گردید. در جلسه مسئله های زیرین رفت اجرای دستور و سپارش های مجلس نظارتی گذشته، آمادگی به دعوت بهاری جوانان، تجلیل با شکوه روز مادر، کارهای تازگی و آبادانی مورد بررسی و وظیفه گذاری ها قرار گرفت. دایر برفت آمادگی ها به دعوت بهاری جوانان، معاون رئیس شهر پنجکند خوشوقت زاده ارکین گزارش داد. قید گردید که وضعیت در محله های شهر و یک چند جماعت های دهات همان تشویش آور باقی مانده است. بنابراین باید مسئولین دخلدار کارهای فهماندهی را بین والدان دعوت شونده ها و جوانان پرزور نمایند. با مقصد سزاوار تجلیل گرفتن روز مادر در نزد همه کارخانه و تشکیلات ها نصب شعار و آویزه ها به نقشه گرفته شده است و در همه تشکیلات و مؤسسه ها، جماعت های دهات، چاره‌بینی های فرهنگی برگزار می گردند. قید نمود معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی. با این مناسبت باید مسئولین دخلدار چاره‌های ضروری را عملی نمایند. در شهر پنجکند با مناسبت روز مادر باید فضای ادانه تشکیل کرده شود. همچنین شعبه کار با زنان فعال وظیفه‌دار گردید، با جلب زنان و دختران فعال میزهای مدور، کنفرانسی‌ها برگزار نماید. گفته شد که در عرفه جشن تجلیل روز مادر عیادت زنان سابقه دار نیز به نقشه گرفته شده است. در ادامه جلسه معاون یکم رئیس شهر پنجکند دایر به مسائل زیرین: درستی حسابات آماری، رشد ساحه صنعت، ساحه کشاورزی، اجرای نقشه انداز، وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی حسابات مسئولین را پرسیده برای اصلاح کمبودی‌های جای داشته دستور و سپارش‌ها داد. راهبر دستگاه رئیس شهر پنجکند اید به فعالیت تشکیلات و کارخانه‌ها، جاری کردن ترتیب و انتظام، بررسی هر یک مراجعت شهروندان از جانب راهبران کارخانه و تشکیلات‌ها سخن گفته از مسئولین تمام ساحه‌ها دعوت به عمل آورد وظیفه و هر یک سپارش را با درک بلند مسئولیت در مهلت معین گردیده اجرا نمایند. جلسه کاری را معاون یکم رئیس شهر پنجکند محمد صادر سفرزاده جنبش نمود. گزارش صبرین اکرم و ورشا حسین صالحов. تاجیکان یکی از ملت‌های قدیمه در جهان به شمار رفته، با تاریخ و فرهنگ باستانی خویش شهرت بزرگی را دارا می‌باشند. یکی از نشانه‌های فرهنگ ملی ما احترام گذاشتن به سر و لباس تاجیکانه می‌باشد. در مسیر تاریخ لباس‌های تاجیکانه با طلبات زمان خود تغییر یافت، ولی اصالت خویش را گم نکرد. امروز جهانیان به لباس‌های قدیمه و معاصر تاجیکان که از اطلس و ادرس، چکن و دیگر متاحات دوخته شدند با هوس نگاه میکنند. در دوره چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان هر سال با مقصد روی آوردن به لباس ملی، فستیوال‌های اطلس تاجیک، چکن و اکسیه‌های تاجیکانه میپوشیم گذرانیده میشود. تاریخ گواه است که زن مادر تاجیک در همه دور و زمان پاسدار آیین و عنعنه‌های مقدس ملت محسوب گشته، یکی از نشانه‌های اساسی فرهنگ و تمدن ملت لباس ملی است. لباس ملی ترنمگر فرهنگ والای ملت است.
мардуми моро дар навбати аввал аз рӯи либоспӯшиашон мешиносанд. либоси зебо инсонро боз ҳам зеботар ва шахсро дилкашу мафтункунанда менамояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чанд суханрониашон таъкид доштанд ки атласу адрасу чакан зеби бонуи тоҷик дорад. бубинед, мо солҳои аввале ки пешниҳод кардем ба эҳёи тамаддуну фарҳанги миллӣ, аммо сару либоси миллӣ чӣ қадар атласкае ки фаромӯш шуда буд. Мардуми мо мардуми ориёи табор ҳастем. Мардуми мо хеле зебо аст. ин гул ба зебогии шумо намеарзад. шумо аз ин гул ба зебо ҳастед. бале, ҳамин аст. яъне мо дар ҳама, албатта ман мефаҳмам, дар ҳама вақт адрасу атласо ба бар кардан шояд дуруст нест. вақт, соат, дақиқа, ҷо, маҳал, маърака, чорабинии кор, дигар вай худша дорад, лекин дар рӯзҳои ҳатман ҷашнҳои фарҳангии миллиамон мо сар либоси миллӣ дошта бошем. ҳамин хел бояд бошад. чаро бегонапарастӣ кунем? фарҳанг танҳо як рақс кардану бо суруд хондани ин чи нест. мафҳуми васеъ дорад. ҳамин сари либос ҳам фарҳанг аст. ин маданият, ин фарҳанг, ин забон ҳама бо ҳам тавъам ҳастанд, бо ҳам як ҳастанд. миллатро ташаккул медиҳанд. мо бо либоси миллӣ худ ифтихор менамоем. бояд тазаккур дод ки либоси миллӣ муаррифгари халқу миллат ба шумор меравад. эҳтиром ба либоси миллӣ, расидан ба қадри арзишҳои миллӣ ифодаи тамаддуни ҳар як кишвар аст. либоспӯшии тоҷикӣ бо такя бо назокати хоси худ моро дар ҷодаи дарку шинохти арзишҳои воқеии миллату башарӣ пеш мебарад. бинобар ин имрӯз бояд дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, худшиносию худогоҳӣ, тарбия намудани насли ҷавон, шукри истиқлоли ватану давлатро намудан, шукри суботу оромӣ ва барои ваҳдати ҷомеа талош доштан яке аз вазифаҳои муҳими ҷомеа бояд дониста шавад. ба муносибати рӯзи модар дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон чорабинии идона баргузор шуд. дар чорабинӣ роҳбарияти корхона бо занону бонувони ин коргоҳ суҳбати самимӣ анҷом дода ба арзу дархости онҳо гӯш доданд. ҳамчунин аз ҷониби роҳбарияти корхона ба занону бонувони фаъол ифтихорномаву мукофотпулиҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. қайд карда шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақши занону бонувон дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. аз ин лиҳоз дар корхонаи муштараки Зарафшон низ занону духтарони соҳибкасбро ба ихтисосҳои гуногун ҷалб мекунанд ва занону бонувон ҳамеша аз ҷониби корхона дастгирӣ карда мешаванд. рӯзҳои охир дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр гашту гузори сагҳои дайду ё худ бесоҳиб хеле зиёд ба назар мерасад. ба гуфтаи сокинон, сагҳои дайду на танҳо дар шаб, балки дар рӯз низ бемалол гашту гузор намуда ба раҳгузарон ҳамла ҳам мекунанд. кас аз фарзандони худро ба мактаб фиристодан ҳам дар хавотир мемонад, мегӯянд. мо хеле аз сагҳои бесоҳибро несту нобуд намудем, гуфта буданд дар мусоҳибаи роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Панҷакент. аммо мутаассифона имрӯзҳо чӣ тавре дар навор мебинед, гаштугузори сагҳо ҳанӯз ҳам хеле зиёдтар аз қабл аст. ба ин кӣ масъул аст ва барои бехатарии аҳолӣ чӣ бояд кард? масъалаи дигаре ки доғи рӯз аст, ин тозагии шаҳр ва хиёбонҳои он мебошад. аз ҷониби кормандони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ ҳамарӯза хиёбону гулгаштҳо рӯфта тоза карда мешаванд. вале дар давоми рӯз кӯчаву гулгаштҳо боз ҳам аз партов пур ва ҷои қадамзанӣ нест. аҳоли масъулонро ва масъулин бошанд сокинонро айбдор медонанд. худ андеша намоед, айб дар кист ва чаро мо ба тозагии атрофи худ аҳамият намедиҳем? шаҳри ман хонаи ман гуфтанд. аз ҷониби аҳолии шаҳру деҳоти Панҷакент ин гуфтор чӣ тавр қабул шудааст? ба ақидаи шумо чӣ бояд кард? ҳамёрони гиромиқадр,
در هفته نو برای هر یکی شما نخست تنی صحتی بگزند، بخت و سعادتی بلند و کامیابی های دلپسند آرزو نموده تمنای آن را داریم که ما همگان باید افتخاری بزرگ وطن عزیزمان را دوست داریم و تحت شعار تاجیکستان به پیش در آبادی و شکوفایی این کشور مقدس سهم ارزنده خویش را گذاریم.